саломи гарму ҷӯшон ба ҳама ёру дӯстон. Ба диққати ҳамагон расонида мешавад ки як мошин каломуллоҳ ва тарҷума қабул кардем. ин алҳамдулиллоҳ дар пробка дар Москва ба сӯи дукон рафтесем. он нафарҳое ки фармоиш дода буданд метавонанд ки ба ҳазур омада алҳамдулиллоҳ ай дукон бигиранд ё ин ки ба воситаи WhatsApp иншааллоҳ ки чӣ кунанд фармоиш битиҳанд. Каломуллоҳ ва тарҷумаро чиш хубай дар ҳар як оила агар як дона боша тамоми аҳли оила хонда метавонанд Қуръони Каримро. Ба чӣ хотир 3 бар 1, яъне ки арабӣ мехондагӣ арабӣ бихона, тарҷумаша тарҷума бихона ва кирилли хати мехондагиш кириллиша бихона. ҳатто таҷвидам дорад 4 бар 1 ам бигем хато намекунем. шумо метавонед ки фармоиш битиҳен ба Тоҷикистон ватани азизам алҳамдулиллоҳ роӣ мекунем ва ба тамоми шаҳрҳои Россия бо воситаи почта Россия. шумо метавонед ба WhatsApp-ҳои ма алҳамдулиллоҳ муроҷиат кунед. мо дар хизмати шумо ҳастем бародарҷонҳо. Каломуллоҳ ва тарҷума 3 в 1. Баракаллоҳу фик.